духтаракои азиз, хоҳен агар ки рӯтон сафед шава, бе доғи рӯ, бе маршинка, гладки ранги пластмассӣ фасон шава, пас инами хоҳаракда бинависен. Шуморо бо ширкати Атоми шинос мекунад. Корейская косметика яй беҳтарин маҳсулотҳо дорад духтаро, чӣ барои маршинка, чӣ барои доғи рӯ, чӣ барои мисол афтидани мӯи сар. Инчунин ҳар хела биодобавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд. Инчунин духтарако коргар дар кораи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. Дар инҷа хариди беҳуда нестай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом, вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар Тоҷикистон ҳам кушода мешава ширкат. Барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай, обучения беплай. Шумо аз звания намеафтен. убале ки шумо мекунед духтарако, аз убали шумо намесӯза. хулас ҳам ширкат беҳтаринай, ҳам маҳсулотош беҳтаринанд, ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. марамад инами хоҳарак да бинависед, бо маълумоти бештара аз хичон мегиред. чӣ тавре ки гуфтум, хариди ҳармоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигар нестай. барои авай дер накардан нависен духтарако. боварӣ дорум маъқултон мешавад. ассалому алайкум тамошобинони азиз, созен нағзен саломатиҳо хубай. бисёр хоҳиш карда будем ки пастелни билёи покистон ки омад бо навор гирен. марҳамат, бори новинка омадагиай пастелни билёи фасони покистон сифатҳои беҳтарин доранд. марҳамат, бозори Корвон, тарафи пажарка, якум дарвоза, 122 магазин, яди магазинҳои шишагӣ. ози якта ба якта новинкаҳошонам мефаҳмонем, духтаро нишон метем, нархоша гап мезанем. касе ки омада наметавонад духтаро марҳамат нависеншона хичон шумода доставка мекунанд. пастелни билё, наматрасник, курпа, ҳамаи чӣ омадагиай ҳамаш моли покистон. научкаҳои хушрӯ. хулос тамошо кунен. ина духтарако нигоҳ кунен. пастелни билёи як одамаи бепадодиалник. нигоҳ кунен. бепадодиалникай простин дораву наолочка дора тамома. нархшон 70 сомонай. ина рисункаҳоша нигоҳ кунен. чӣ хел рисункаҳои хушрӯ дора. мана чанд намуд рисункаҳои фасон дора, ҳам евростил, ҳам восточный стил. хулос чӣ намуде ки дар корайтона пайдо карда метавонен. простину падодиалник дора, простину вай дора, наолочка дора духтаро. ина ба назар бигирен. нархаш 70 сомон. ҳозир 2 одамашам ҳастай. 2 одамашам нишон метем, бинен. ина духтарако простину 2 та наолочка. простини 2 одамаяй нархаш 90 сомон. беҳад хушрӯвай. ҳами бори покистон, ҳамаш иҷада бори покистонай. фақат простин дораву 2 та наолочка духтаро 90 сомон. марҳамат, ина глош ҳаст, беҳад хушрӯван, шута истифода мебарен, ҳеҷ чӣ намешава. каседа дар кораи духтарако марҳамат биёен айпеш тамошо кунен, интихоба бинен. охир иҷара бинен, ҳамашам хеле пастелни билёи покистонай духтаро. омада тамошо кунен, бинен. а касе омада наметона нависен рақамашонда бо ҳамроҳи хичонам суҳбат шавен дар бораи доставка пурсупос кунен. ина духтаракои хушрӯ. ина ино простинои вай доранд. чӣ меган? резинкадор. простинои резинкадорай 2 та наолочка дораву простин дора 2 одама. калони хушрӯ. нархшон 90 сомон. иҷада чанд та гул дора, диден? мана 90 сомонӣ. марҳамат, 2 одамаи калони фасонай. як одамашам ҳастай, фақат сафедаш мондагай. як одамаш чанд сомай? 70 сомон. як одамаш фақат сафедаш мондагай 70 сомон. марҳамат духтарако. суратакош бисёр рисунка бисёр дора. шумо нависен бо кадомаш ки дар кор мешатона суратпартон интихоб кунен, доставкатон кунанд. ёки биёен айпеш тамошо кунен. ина духтаро пастелни билёи покистон. нигоҳ кунен. ино ҳамаи чӣ доранд. 2 та наолочка, простин, баъд падодиалник. ҳами комплекти фасони хушрӯ 220 ба 220ай 2 одамаи хушрӯ. иҷа 240 ба 240ай 220 ба 240ай духтарако. марҳамат, метавонен дархост кунен. ина глоша бинен чӣ ҳар хелаяй. мана нархошон 220 сомона доранд, 240 сомона доранд. 2 намуд нарх дора. марҳамат, 220 сомона дора, 240 сомона дора. 2 одамаян. ана бинен чӣ хушрӯ. марҳамат, каседа дар корай метавонед нависен. анамун қисми болора диден, ҳамаш глои ҳаминай. нигоҳ кунен, интихоб чӣ бисёрай. нархоша фаҳмиден духтаро 220 сомон, 240 сомона доранд. комплекти тайёри хушрӯ. марҳамат, маълумоти бештара бо аз хичон метавонен пайдо кунен. рақамошон ҳастай.
духтарако як одамаш ҳам ҳастай. пастелни бельёра нигоҳ кунен чӣ дора, наулочка дора, простин дора, пододеяльник дора, якта наулочка дора. нархшон 170 сомонаи комплекта бо арзон мешава. инамино ҳамаш гилои ҳамия нигоҳ кунен чӣ хел интихоб бисёрай. ҳамаш нархошон 170 сомонаям як одамаша бо арзон меша. духтаро ира бинен дили сирхак хушрӯ. духтаро нигоҳ кунен наулочкаҳои покистон. нигоҳ кунен духтаро инаи дарозакошоай дарозаканай хеле сохташ. нархи параш яъне дидонаш нархаш 15 сомонай. мана пахтаги тоза беҳад хушрӯ. и гилоша бинен гилош бисёр аҷада мо ҳамия чанд донаша нишон додистем. и бовар мекунен рисункош мумкин 100 дана намуд боша. нависеншона бо суратоша мепартон ё биён айпеш бинен ва ё 15 сомон будан. ана баъд инаи чоркунҷои калонуш ҳастай духтаро ино параш 25 сомонай. дидонаш яъне 25 сомон. бинен ҳар хелаяй нархшон дидонаш 25 сомон. омада айпеш тамошо кунен. аз инам гулаш беҳад бисёрая рисункои хушрӯ дора. метавонен омада тамошо кунен ба ҳазур баъдан харидорӣ намоен. духтарако ира бинен чӣ хел хушрӯана ҳама намуд рисункаш ҳастай. пахтаги тозаян. хулас духтарои азиз як бор дигар такрор мекунем. ин набор аз бозори Корвон буд. тарафи пажарка 1-ум дарвоза 122 магазин. чизе ки надидед наворда бо метавонен хичонда нависен. интихоба бинен чӣ хел васея. интихоб зиёдай. ҳамаш бори новинкаяй. духтарако марамат омада аз наздик тамошо кунен. маъқултон мешава. нигоҳ кунен охе чӣ намуд пастелни бельё дар кор бошад она дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен.